Саломе ҷони ширишини десая овозома хаста шидам да ишқи дозе бо бе даста пома ҳар як қатраи ашк мерезонам миҷабома ҳами ишқи додагит комрӯзе мегира ҷонма ты нахо нафаҳми бо иқа дӯстдории мара ты нахо нафаҳми бо иқа дарди ғами мара чанд бор гуфтам дар хона шинай хонатаи ҷонара сатр карда намола дод дар хона шини ҷонара гапи мара гӯш накарди карди ахир кори хита коре карде ки да ҳаққи ты наврӯзам ахир мурдак ты ҳаррӯз дум ба думи мода да дили киёда хита ҷо карди тырав намепурсим ки ки ҷода ты ба дили касе бозӣ карди ки умри ҳаётай ӯ гапи задагим сахтат расид медонам даётай уқа хатое ки кардем ҳамаш бо айби ҳаётай интизорам олям ки биёе ву бигири ҷота ҷудоии мо хуб да яиқа ғам хӯрдан аиқа да одан ву аиқа ғамое додан ба иқа сӯзондана ба иқа дардое додан зинда намемонам ма баи корое кадат ҷудоии мо хуб да яиқа ғам хӯрдан аиқа да одан ву аиқа ғамое додан ба иқа сӯзондана ба иқа дардое додан зинда намемонам ма баи корое кадат ҷои ты бари мада бари ты боша холияй сафара пишти ты да пайни майдони холияй мажнунет белалияй асали пулпарастам май пишти ты то кайда бари пива бармасам ма одами нестам ки фребат када кардам ма хушбахтот мекунам гуфтам ма да гапам местам алозана одамира то хилқатит нест ма ба як шарқатит местам ты то хилқатин бест бо болои қағамда нашавай рад карди гуфта дӯстат намедорум партофтам бо ты раби рафтани мали рав работа ба ҳамун раҳт ты дихтари бедили ҳеҷ вақт нагаши раҳт раи рафтат баргашт надорае беимонам то каяк фамонам та безор шидам ай ҷонам ма то каяк фамонам та бугӯ охир то каяк майли ма корат намегием ра ба ҳамун раҳт ҷудоии мо хуб да яиқа ғам хӯрдан аиқа да одан ву аиқа ғамое додан ба иқа сӯзондана ба иқа дардое додан зинда намемонам ма баи корое кадат ҷудоии мо хуб да яиқа ғам хӯрдан аиқа да одан ву аиқа ғамое додан ба иқа сӯзондана ба иқа дардое додан зинда намемонам ма баи корое кадат